دوستان عزیز امروز 29 январи соли 2026 қарор дорем дар вилояти Суғд дар назди коҳи Арбоб ва имрӯз иди садаро дар инҷо таҷдид карда истоданд. ниҳоят бошукӯҳ халқро бинед. мегӯяд ки замин кафидасту халқ биромадааст. Mana bine dorbozho naqorachiho nag'machiho usulchiho go'shtgirho mana inja mana bine гап иди сада бо тамоми шукӯҳаш таҷдид шуда истодааст. намунаҳои ниҳолҳо гузошта шудааст. аз ҳамонҷо сар мешавад. ҳозир меравем давом метиҳем кани бо чи аст дар инҷо. мана инҷа як деги калон мурдагӣ ошпухта истодаанд. Бетони 100 кило. ана чанд қадари? 1 тонна 100. 1 тонна 100 кило ош мондан. ин халқ ҳамаша мерасад. мана повурака марамат ошва бетон бачо мана 1 тоннаи ош 1 тоннаи 100 килои якам. таҷдиди иди садаи душанбе хафа нашавад. таҷдиди иди садаи душанбе повур чанта? ин ид ба наздикам шуда наметавонад хафа нашавад бачои душанбе. мана инҷа саҳна будааст. оли саҳнада болмону мусиқиҳо мешавад. мана ин як навурчае буд аз иди садаи вилояти Суғд. ин ҳол як поизашам нишон надодам ба шумо. бинед халқро. ҳозир дигар ҷоят медем навор мегирем.